салом, як хабар. шуруъ аз 12 июн мавсими истироҳати тобистона барои кӯдакону наврасон оғоз мегардад. бо ин мақсад дар сартосари кишвар 3738 пойгоҳи истироҳатӣ то мактаби варзиши дармонӣ, солимгардонӣ ва меҳнатӣ ифтитоҳ шудааст. басти аввали истироҳат 12 июн оғоз мегардад ва 12 рӯз идома меёбад. дар умум 4 баст ба нақша гирифта шудааст. ба истироҳату солимгардонӣ зиёда 300 000 кӯдакону наврасон фаро гирифта мешаванд, аз ҷумла кӯдакони ятим, ғолибони олимпиадаву озмунҳо ва кӯдакон аз хонаводаҳои эҳтиёҷманд ва осебпазир. истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ дар тамоми минтақаҳои кишвар фаъол хоҳанд буд. аз ҷумла дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 5 истироҳатгоҳ, вилояти Суғ 10 истироҳатгоҳ, Хатлон 4, Душанбе 2 ва дигар шаҳру ноҳияҳо 7 истироҳатгоҳ. хабарҳои бештар дар телеграм-канали Азия Плюс.